салому алайкум бинандаҳои гиромӣ. барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. иҷрои афзалиятҳои миллӣ дар давраҳои миёнамуҳлат ва дарозмуддат то соли 2030. дар стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 оид ба баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолии мамлакат дар баробари расидан ба ҳадафҳои стратегӣ ба вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул низ диққати махсус дода мешавад. Зулфия Раҳимзода оид ба моҳияти стратегияи миллии рушд гузориш омода намудааст. пешрафти босуботи иқтисодии кишвар дар асоси санадҳои барномавӣ, пеш аз ҳама стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва дигар барномаҳои соҳавию минтақавӣ таъмин мегардад. стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ҷиҳати таъмин намудани рушди минбаъдаи кишвар, иҷрои афзалиятҳои миллӣ ва дар ин асос баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум барои давраҳои миёнамуҳлат ва дарозмуддат соли 2016 қабул карда шуд. дар ассамблеяи генералии ки дар соли 2015 баргузор гардид дар Амрико, ҳадафҳои нав пешбинӣ шуданд барои ҳар як давлат, инчунин барои Тоҷикистон низ. Тоҷикистон ин ҳуҷҷати мазкурро имзо кард ва ин ҳадафҳои рушди устувор то соли 2030 барои ҳама давлатҳои ҷаҳон муайян гардид. 17 ҳадафи асосие ки ҳама давлатҳои ҷаҳон дар назди худ гузоштанд, Тоҷикистон ҳам низ ин ҳадафҳои бояд амалӣ кунад. стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 аз 6 боб иборат буда, равиши муназзами таҳияи он дар 3 принсипи асосии рушди минбаъда асос ёфтааст: пешгирии осебпазирии рушди оянда, баландбардоштани самаранокии истифодаи захираҳои миллӣ, рушд дар асоси навовариҳо дар ҳама соҳаҳои ҳаёти иҷтимоию иқтисодии кишвар. давраҳои амалисозии стратегияи рушди ҷумҳурии Тоҷикистон то давраи сил пешбинӣ шудааст. ин давра ба се давраи асосӣ тақсим мегардад: давраи 16-20, давраи солҳои 21-25 ва давраи солҳои 26-30. барои ҳар як давра барномаи хоси худ, барномаи миёнамиллати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин давра таҳия мегардад. ва аллакай барномаи миёнамиллати рушди ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи солҳои 16-20 аллакай таҳия гардид, аз тарафи ҳукумат ва парламенти кишвар қабул гардиданд. мувофиқи нақша ва барномаҳои давлатӣ дар ин давра ба рушди соҳибкории истеҳсолӣ ва ҷалби сармояи мустақим ҳамчун самти такондиҳандаи пешрафти иқтисодиёт афзалияти бештар дода, ҳиссаи сармояи хусусӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 2 баробар афзоиш бояд ёбад. пешбинӣ мегардад ки то соли 2030 фазои сармоягузории Тоҷикистон беҳтар шуда, ҳиссаи сармояи хусусӣ дар маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ 5 баробар меафзояд. яке аз нишондиҳандаҳое ки дар стратегия пешбинӣ гардид, гузаштан аграрии индустриалӣ ба индустриалӣ аграрӣ. аз нуқтаи назари нишондиҳандаҳои иқтисодӣ бошад, ин чӣ маъно дорад? яъне дар сохтори маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ саҳми ин соҳа нисбат ба дигар соҳа зиёд бояд бошад. агар мо ин нишондиҳоро таҳлил кунем ва бо индикаторҳое ки дар ин стратегия пешбинӣ шуда ба назар андозем, дида метавонем ки саҳми соҳаи саноат дар сохтори маҳсулот то 21% пешниҳод шудааст. то 21%. нисбат ба соҳаи хоҷаи қишлоқ ки дар соҳаи 2030 пешбинӣ гардааст ки 18-19%. аллакай саҳми саноат нисбат ба саҳми соҳаи хоҷаи қишлоқ дар сохтори маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ зиёд мешавад. дар ин сурат мо метавонем аллакай эълон кунем ки кишвари мо ба кишвари индустриалӣ аграрӣ табдил ёфта истодааст. мувофиқи дурнамо зарур аст то низоми нави рушди босуботи иқтисодӣ ба ҷалби сармоягузории дохилию хориҷӣ, тараққиёти босуръати саноат, кишоварзӣ ва такмили бахши молиявӣ асос ёфта вусъат дода шавад, зеро ҷавҳари асосии стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ин таъмини некуаҳволӣ ва зиндагии шоистаи мардум мебошад. имрӯзҳо дар ҳамаи шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои созандагӣ вусъат дошта, дар ноҳияи шаҳри Туз бо саҳмгузории соҳибкорону сокинони ноҳия баробари дигар корҳои ободонӣ ҳамзамон роҳҳои сатҳи маҳаллӣ ба таъмиру навсозӣ ниёз дошта ба талабот ҷавобгӯ гардонида мешаванд. хабарнигорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд.
طبق نقشه چوب‌نی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شهر توس اوید به کارهای سازندگی و بنیادکاری به خاطر استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود ناحیه تدبیرهای آبادانی ادامه دارند که در این سمت سهم صاحبکاران و ساکنان نظر است ارزیابی می‌گردد. در همین دایره ساکن جماعت شهرک شهر توس دولتیار کوکانیف در همکاری با بخش دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ها در ناحیه از حساب پسندازهای اویلویشان مقصد کردند که راه ماشینگرد دهه خود را که سالیان زیاد تعمیر نگردیده بود منفرش نموده برای رفت و آی واسطه نقلیات در همه فصل‌های سال مطابق گردانند. برای 30 سالگی همین راه‌ها را اسفالت پوش کنیم. ما حاضر 3 کیلومتر نقشه داریم، 1 کیلومترش اسفالت پوش کردیم. باز در آینده نیت داریم که با بسیار جای یعنی که 10 کیلومتر دیگه چی کنیم. با همین دستگیری همین یعنی صاحبکارا، با دستگیری یعنی محله، با دستگیری همه آدمایی که یعنی که حج میرفتگن آوردن ما مبلغ دادن یاردم کردن. ما همین را نیت داریم که 3 کیلومتر اسفالت پوش کنیم. در روند تطبیق این اقدام نیک برای بصفت و جوابگو به طلبات راهسازی انجام دادن کارهای نوسازی راه، متخصصان و تکنیک‌های مؤسسه دولتی نگهداری راه‌های اتومبیلگرد ناحیه کمک می‌رساند. قریب 1 کیلومتر راه تعمیر کرده برآوردیم. ما تمام صاحبکاران وطنی را دستگیری کرده تعمیر راه و پل‌ها را با انجام می‌رسانیم. همچنین در دایره کارهای سازندگی با ابتکار بخش دین تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ها در ناحیه با جلب صاحبکاران سخاوت پیشه به یک عائله احتیاجمند که به منزل استقامتی نیاز داشت بخشیده به صحنه مهم تاریخی اقدام گرفتند که ساخته همچون تحفه تقدیم نمایند. در دهه چینور جماعت دهاتی به نام خدای نظر خولماتوف از طرف یک صاحبکار به یک عائله کمبیزاد یک خانه استقامتی با استفاده داده می شود. عین حال ساختمانش ادامه دارد. اینچنین از جانب آن نفرانی که مقصد دوباره زیارت خانه کعبه داشتند آن مبلغ جمع کرده خیش را در بنیاد میدانچه های ورزشی، بنگاه های طبی و دیگر انشاءات به محل ضروری صرف نموده به این وسیله میخواهند در قطار صاحبکاران در کارهای آبادانی و سازندگی سهم گذاشته 30مین سالگرد استقلالیت دولتی کشور را با دستاوردهای نیک و خاطرماند تجلیل نمایند. از طرف کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان دلیل استفاده و معاملات غیرقانونی سیمکارت‌های شرکت‌های موبیلی تاجیکستان از جانب شهروندان جمهوری تاجیکستان و جمهوری اسلامی افغانستان آشکار و پیشگیری کرده شد. گزارش مرکز رابطه‌های جمعیتی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در این خصوص 21 давраи рушду тараққиёти бо суръати навгариҳои илми технологӣ бахусус дар соҳаи алоқа ба ҳисоб меравад. вале қувваҳои манфиатхоҳу ғаразҷӯ аз қабили ташкилотҳои экстремистӣ ва террористӣ ин шароити муносибро дар амалӣ сохтани нақшаҳои зидди инсонии худ истифода мебаранд. фурӯши ғайриқонунии симкортҳои зиёд ба номи шахсони бегона номнависшуда аз ҷониби ширкатҳои мобилӣ инчунин интиқоли чунин симкортҳо ба кишварҳои хориҷӣ аз ҷумла минтақаҳои наздисарҳадии ҷумҳурии исломии афғонистон ва қирғизистон барои аъзоёни созмонҳои террористӣ ва гурӯҳҳои трансмиллии нашаҷалоб ва қочоқчиёни молу маҳсулоти хӯрокворӣ шароҳид фароҳам овардааст. маҳз истифодаи симкортҳои беном ва ба исми шахсони бегона номнависшуда дар раванди муборизаи мақомоти ҳифзи ҳуқуқи кишвар бар зидди унсурҳои ҷиноятпеша мушкилиҳои зиёдро пеш меорад. раванди тафтиши ҷиноятҳои мансуб ба муомилоти ғайриқонунии симкортҳои мобилӣ муайян намуд ки шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон хушвақтова дидахон назруллоевна соли таваллудаш 1989 зодаи ноҳияи нуробод истиқоматкунандаи ҷамоаки шаҳраки шарораи шаҳри ҳисор бархилофи қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он таҳти рақами 207 аз 30 апрели соли 2016 амал карда миқдори зиёда аз 35 адад симкорти ширкатҳои мобилии Вавилон, Тисел ва Мегафонро ба ному насаби худ харидорӣ намуда онҳоро ғайриқонунӣ ба ҷумҳурии исломии Афғонистон интиқол додааст. мавриди зикр аст ки хушвақтова Дидахон соли 2016 бо шаҳрванди ҷумҳурии исломии Афғонистон бо номи Фарҳод ғайрирасмӣ оиладор шуда маҳз бо мусоидати охирин ба муомилоти ғайриқонунии симкортҳои мобилӣ ва интиқоли онҳо ба ҷумҳурии исломии Афғонистон даст задааст. ман соли 2016 ба шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон оиладор шудам. номаш Фарҳод. ана одам аз ман хоҳиш кард ки ба ман сим-карта бигир бите. ман гирифтум додам, ҳама одама сим-карташ додам. пулам дода 40 сум, 50 сум, 60 сум, 100 сум. бо хайман сум дода ки бигир амира регистрасияш кун ҳамаша. ман хайр рафтам ҳама амира регистрасия кардам додамаш.
با نام خودم من این فرهاد پرسیدم که این قدر سیمکارت را شما چیکار میکنید؟ میگو که خیلی با کم دادر ما خواهر ما این خشت دور ما میگفتم که چی با سیمکارت تاجیکستان اونجا کار میکنه؟ میگو که اینجا سیمکارت های شما در اینجا خشروب کاملا اینجا در سیمکارت های ما بسیار در افغانستان براه نمیروم ارزون نیستم قیمتن های شما ارزونه بسیار استفادهش میبریم. می رفتم شرکت ها من زنگ میزدن میگفتن که اپا اینقدر بسیار در نامتونه میگفتم که پولشون میدادم میگفتم خیلی ما میگرفتن سو میگرفتن کار من عبد میکردن. оид ба ҳолати мазкур бо дастрасии моддаи 350 прим 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон нисбати хушвақтова дидахон назруллоевна парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуд. тафтишоти пешакӣ идома дорад. ҳоли дами номи ман як симкарта ғайриқонунӣ ҳаст. ай ҳамаи ширкат Babylon Megafon Cell ҳастанд. аз ҳамаи ширкатҳо хоҳиш мекунам ки Babylon Cell Megafon ки ҳамин номраи мана бикшанд. ман аз кардаи худ сахт пушаймон ҳастам. ҷиҳати таъмини амнияти суботи кишвар муборизаи қотиёна бо гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ созмону ташкилотҳои террористию экстремистӣ инчунин пешгирӣ аз қочоқи силоҳу маводи мухаддир тавассути сарҳади давлатӣ 9 феврали соли 2019 қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таҳти рақами 64 дар бораи тартиб ва талаботи пайвастшавӣ ба шабакаи алоқаи барқӣ ва хизматрасониҳои вобаста ба он баъд аз ворид намудани тағйиру иловаҳо дубора қабул гардид. дар асоси қарори мазкур аз навбақайдгирӣ ва назорати фурӯши симкортҳо аз ҷониби ширкатҳои мобилӣ ба танзим дароварда шуд. аз ин рӯ аз шаҳрвандони ҷумҳурӣ хоҳиш карда мешавад ки ҷиҳати истифодаи симкортҳои ба ному насабашон сабт гардида бепарвоӣ зоҳир накунанд ва ба ин васила дар таъмини амнияти ҳаёти осоиштаи худ аҳли хонавода ва тамоми сокинони ватани азизамон ҳиссагузор бошанд. ҷорӣ намудани усули муосири ташхис имрӯз ба ҷавонон имкон фароҳам овард ки қабл аз издивоҷ дар бораи саломатии ҳамдигар маълумоти мукаммал пайдо намоянд. дар моддаи 15 кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон муоинаи тиббии шахсони никоҳшаванда ва шинос намудани онҳо бо натиҷаи муоина ҳатмӣ дониста мешавад. бобо калон аминзода гузориш медиҳад. мақсади асосии ворид намудани тағйиру иловаҳо ба моддаи 15 кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон ин ворид намудани муоинаи тиббии ҳатмии шахсони никоҳшаванда ва онҳоро бо натиҷаи муоинаи тиббии ҳатмии ҳамдигар шинос кардан арзёбӣ намуд. муоинаи тиббии шахсони издивоҷкунанда инчунин додани машварат доир ба масъалаҳои тиббӣ ва масъалаҳои солимгардонии оила аз ҷониби муассисаҳои давлатии тандурустии маҳалли истиқомат ба таври ройгон гузаронида мешавад. инчунин дар моддаи 14 кодекси мазкур гуфта шудааст агар шахсоне ки аз муоинаи тиббии ҳатмӣ нагузаштанд ҳуқуқ ба бастани никоҳ надоранд. гузаронидаи муоинаи тиббии никоҳшавандагон тариқи ройгон мебошад. барои мақсади гузарондани муоинаи тиббӣ аз он иборат аст ки мо соҳимии ҷомеа ва саломатии халқи миллат мебошад ки мо ҳар як никоҳшавандагоне ки аз муоинаи тиббӣ мегузарад аз чанд зина иборат аст. якум иборат аст аз ҳуҷраи бақайдгирӣ, баъдон мегузаранд аз муоинаи тиббӣ мегузаранд флюорография мекунанд рентгени қафаси сина ки дар ин иборат мебошад бо касалиҳои тебе масил набошанд. хоб мегузаранд аз таҳлили лабораторӣ хоб мегузаранд гепатит аз ҳамин таҳлилҳо гузаронда баъд мо дида ба ҳар як пунктҳо ҷудо мекунем. мақсад агар ки бадбемориҳо бошанд ба ҳар як соҳаби духтурон гузаронда мо хулосаи худро мебарорем. агар ки солим бошанд хоб мо заимаи сепур карда дар онҳо пешниҳод карда мешавад. иҷозати туё дода метавонем. ҷорӣ намудани усули нави муосири муайянсозии оқибатҳои пешгирии тавлиди кӯдакони маъёб имрӯз ба ҷавонон имкон фароҳам овард ки дар бораи саломатии ҳамдигар маълумоти мукаммал пайдо намоянд, вале мутаассифона на ҳама ҷавонон аз ин имкониятҳо истифода мебаранд. ин барои беҳбудии кори ҳар як шаҳрванд мебошад. ин бисёр як фоидаовар аст барои он ки аксарияти одамон намедонистанд ки то ин дам онҳо ба бемориҳои вирусӣ дучор ҳастанд. мо ба онҳо корҳои фаҳмондадӣ мегузаронем оиди парҳезкории онҳо дар оянда ки ягон беморӣ дар авҷ наёрад ҳамин бемории инора оиди корҳои фаҳмондадиҳӣ ба тарзи гузариши ин бемориҳо ба завҷаи он ё ки ба шавҳаршавандаи он кас корҳои фаҳмондадӣ мебарем ки аз ҳамин чизҳо худро эҳтиёт кунанд. имрӯзҳо бо пешрафти илму техника тамоми бемориҳо ва ҳамчунин нуқсонҳои модарзодӣ пеш аз тавлид дар батни модар ошкор карда мешавад. бинобар ин ҷавонон бояд аз ин имконоти мавҷуда истифода бурда пеш аз издивоҷ
аз муоини тиббӣ ҳатмӣ гузаранд ва ба ин восита саломатии худ ва атрофиёнро ҳифз намоянд. бобокон амизода, убайдулло сайвалӣ, ахбор. дар истироҳатгоҳи кӯдакону наврасони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ба номи 20-солагии истиқлолият воқеъ дар мавзеи деҳмои ноҳияи Ҷабор Расулов дар давраи тобистон дар 6 баст наздики 115 000 хонанда ба истироҳат фаро гирифта мешавад. гузориш аз вилояти Суғд. дар баси сеюми истироҳатгоҳи кӯдакону наврасони 20-солагии истиқлолият 220 нафар хонандагони мактабҳо аз ҳамаи минтақаҳои ҷумҳурӣ ба истироҳати давраи таътили тобистона ҷалб шуданд. фазои шодию хурсандӣ, сайру тамошо, машғулиятҳои фарҳангию фароғатӣ, варзишию солимгардонӣ, иштирок дар маҳфилҳои касбу ҳунаромӯзию эҷодкорӣ, чорабиниҳои гуногун, таомномаи серғизо дар мавзеи хушобу ҳаво ба кӯдакону наврасон имкони хуби ташкили истироҳати хушу гуворо фароҳам меоварад. бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии истироҳатгоҳи кӯдакону наврасон дар масоҳати 5.6 гектар мавзеи чашмаи деҳмой иборат аз 6 бинои истиқоматӣ барои 240 ҷой, бинои маъмурию тиббӣ, 2 ҳавзи шиноварии кушод ва 1 ҳавзи шиноварии пӯшида, кӯли сунъии амфитеатр, майдону майдончаҳои варзишӣ, бинои утоқҳо барои маҳфилҳо, иншооти дигари фароғатӣ сохта шуда, шароити арзанда барои ташкили истироҳати кӯдакону наврасон бунёд гардидааст. чунин шароитҳо ва ташкили фароғати 10 рӯза дар як баст дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурӣ дар бораи ташкили истироҳати тобистонии кӯдакону наврасон шурӯъ аз реҷаи рӯз то баргузории чорабиниҳо ба истироҳати фоиданоки хонандагон равона гардидааст. дар истироҳатгоҳи мо реҷаи рӯз ва нақшаҳои чорабинӣ дар асоси низомномаи умумӣ ташкил карда шудааст то ки истироҳату фароғати кӯдакон самараноку мақсаднок гузарад. дар истироҳатгоҳ 15 нафар мураббиён дар асоси озмун аз ҳисоби мутахассисони ҷавони педагогӣ ба кори таълиму тарбия ва ташкили истироҳати бо фароғати кӯдакон ҷалб гардиданд. дар истироҳатгоҳ баробари ташкили фароғат фаъолияти 10 маҳфили ҳунаромӯзӣ, такмили донишу маҳорат, завқи зебоипарастӣ барои ташаккули кӯдакону наврасон нақши муҳим доранд. расмкашӣ шуғли дӯстдоштаи ман ҳаст ва барои ҳамин ман дар ин истироҳатгоҳ ба ин маҳфил ҳар рӯз мебиёям. чорабинию машғулиятҳои маърифатӣ, фарҳангию фароғатӣ, вохӯриҳо, сайру тамошо, қуввоозмоиҳои эҷодию варзишӣ мутобиқ ба такмили маҳорату эҷодкории кӯдакону наврасон баргузор карда мешаванд. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор. хона ободу сарбаланд бошед.